оиди аз байн рафтани патент дар соли 2024. гарчанде ки мақсад пешниҳодҳо шида буд барои аз байн бурдани патент, мигратсиони картаи работа нагирем бародаро ва худованд кунад ки ватани мо доим тинҷ ва ором бошад ва бояд ҳар яки мо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиза ба назар бигирем ва шукргузор бошему. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Фаромӯш накунед ки рӯзи 14 декабр мо финали конкурса мегзаронем. 250 ё 300 донаи дигар билет мондагӣ ҳастай. Я ҳаракати дигар кунед ҳамёшам тамом шаванд. Нархи як дона билет 200 рублай. Агар ба аксия билет бихарем ба 500 рубл 5 дона билетҳо метиҳем. Ин ҳамин номере ки дар рӯи экран дидестен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммадҷон мебирояд. Сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsAppаш чектона роӣ мекунем. Ҳамагӣ 63 дона приз дора. Шоҳҷоизаш Lexus ва Corolla. ҳаракат кар ки билет тамом шид. хоб тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми мавзӯи асосӣ. Чӣ хеле ки аз номи видео диден, аллакай маълуме ки мо дар чӣ мавзӯъ суҳбат мекунем. оиди аз байн рафтани патент дар соли 2024. бисёр сару садоҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шидагиай ва бисёр гуфтушунидҳо ҳам дар ҳамин бора аз байни мардум буромадестай ва имрӯз мо пирра карда сода карда барои шумо мефаҳмонем. Бо диққат бошед ва хуб гӯш кунед. ба Думаи давлатии Федератсияи Русия танҳо як пешниҳод карда шуд ки дар соли 2024 патент барои шаҳрвандони хориҷӣ аз байн бурда шавад. лекин худтон медонед ки ин чиз номумкин астай ва патент аз байн намеравад. Танҳо ҳамасола муқаррар мешавад. Нархи патент каме боло меравад. Тамом бародарони азиз, ва фаромӯш накунед ки тақрибан 3 ё 4 моҳ пеш буда ки ба Думаи давлатии Федератсияи Русия боз як пешниҳоди дигар шидагӣ буд дар мавзӯе ки шаҳрвандони хориҷие ки дар Федератсияи Русия ба ҳайси ронандагӣ кору фаъолият мекунанд, ба воситаи нақлиётҳои боркашонӣ мекунанд аз Россия ба дигар шаҳрҳо ё ки аз дигар шаҳрҳо ба Федератсияи Русия, махсус гуфтанд ки танҳо ақаллан барои ҳамино патент аз байн бурда шавад. Лекин мутаассифона ин қонунам қабул нашид ва дар Федератсияи Русия патент барои ҳеҷ кас аз байн бурда нашид. мақсади суханҳои мо дар ин мебошад, тамошобинони азизу гироми қадр, ки ҳар гапе ки асос надорад, далел надорад, ба ӯ гапҳо дарҳол бовар накунед ва ҳамун гапа паҳн накунед ки гуфта патент аз байн меравад. Тақрибан ҳамин видеое ки ман дина партофтагиам 20% ё 30% комментарияҳош дар ҳамин мавзӯъ савол додагиянд ки оё патент аз байн меравад ё ин ки не. бародарони азизу гироми қадр, ҳар як қонуне ки ба муҳоҷирон тааллуқ дорад, агар ки қабул шавад ё пешниҳод шавад ё ба имзо расад, шумо худтон медонед ки ман аввалин шида баҳри шумо видео мекунам ва мефаҳмонам. чизере ки мо дар бораш гап намезанем ва чизере ки мо дар бораш видео намекунем, значи дар ӯ бора ягон информатсия нест, ягон қонун қарор шидагӣ нестай. акнун комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. як кас нависондаи салом ака, агар Тоҷикистон бурем 10-20 рӯз пас биёем маҳкам мекунанд сим-картамона. дар ҳолате ки шумо барои ворид кардани телефони нав дар назар дошта бошед, вақте ки телефона шумо нав мехарен дар ҷумҳурии Тоҷикистон сим-карташ мемонен, то муддати 1 моҳа ҳуқуқ дорен, яъне ки то муддати 1 моҳа шумо вақт дорен ки ба ҳамун телефон кор кунед. яъне ҳар як сим-картае ки дохил мекунен 1 моҳ муҳлат дорад. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум ака, айзанам ҷудо шидагиам, алимен меспорум. ӯ метавонад кӯдака бе даверности ман ба Россия барад. Не бародари азиз, дар ҳолате ки агар фарзандам мат одиночка кардагӣ набошад, бе иҷозати шумо ба ягон ҷо бурданда ҳақ ва ҳуқуқ надорад. як каси дигар нависондаи ассалому алайкум, дар Тула чанд шидаи патент? дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия баъди соли нав муқаррар мешавад ва ҳамун рӯйхат мебирояд ки дар кадом шаҳр чӣ қадар шидагӣ. тақрибан ягон 2 ҳафта пас ё ки 3 ҳафта пас мумкин ки пешкаши шумо кунем иншааллоҳ. як каси дигар нависондае ки комментариёма акаҷон ба назар гиред. ман як зани муҳоҷир, барори кор, акаи юрист. зиндаву сарбаланд бошед мардуми муҳоҷир, зиндаву саломат бошед ва худованд доимо нигаҳбони шумо бошад. ҳазор раҳмати калон ки моро тамошо мекунед ва моро дастгирӣ мекунед. ислом нависондай, як сол пеш телефон гирифтем, рассамошка мекунем бародар. ҷавоб мегуфти хуб мешид, пешакӣ раҳмат.
қариб ки ҳар рӯз дар ҳамин мавзӯъ мо гап задаистем ва гуфтаистем ки агар телефонҳое ки шумо нав харидорӣ мекунед, инами ҳози ай магазин мехарен, коробкаву документ қатӣ, пломбаи ҳамун коробка кандагӣ набоша, ягон бор симкарта мондагӣ набоша, ин қонуни нав ба ана ҳамун телефонҳо дахл дорад. Асалин телефонҳо дахл надорад бародаро. Донёр нависондай. Ассалому алайкум, акаҷон мегуфтем ки ҳами электромобилҳо айни ҳол берастамошка меган, ҳами гап роста ягон ҳақиқат дора ё ин ки не? бале бародарои азиз, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастай ана ҳамин қонун вуҷуд дорад. ҳар касе ки электромобил ворид мекуна растамошка намеспорад, яъне ки дар таможни дар границаҳои ягон пул спорида намешавад. як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, агар граница бурай работа кунӣ, биёй патент накунӣ, ягон проблема мешава, илтимос биген ака. дар ҳолате ки шумо работа қайд мекунед мигратсиони картаи худтона, шумо уҳдадор ҳастед ки патент бигиред. ба ҳамин хотир ҳар касе ки патент гирифтанӣ неста ё кор карданӣ нестен, мигратсиони картаи работа нагирен бародаро. як каси дигар нависондаи ватанмон ранги биҳишт шидай. ҷаноби олӣ Эмомалираҳмон 100 сола шавӣ. Худоҷон умратонро дароз кунад ки Тоҷикистони моро зебо ва озод кардӣ. Худованд кунад ки ҷаноби олӣ доимо зинда ва саломат бошад ва худованд кунад ки ватани мо доим тинҷ ва ором бошад. ҳар чизе ки шидесай бо муносибати ана муҳтарам ҷаноби олӣ мебошад ки мақсад тинҷиву оромӣ ҳастай ва бояд ҳар яки мо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиза ба назар бигирем ва шукргузор бошему доимо дар фикри ободӣ ва пешравии ватана миллат бошем. як каси дигар нависондаи ака аз через Ӯзбекистон париданӣ будам. дар граница имейл регистратсия мекунанд телефона. бале, дар границаҳоро ҳам мекунанд, дар фурудгоҳ ҳам мекунанд, дар тамоми ҷоҳо мекунанд. Имейл регистратсия кардан ягон мушкилӣ надорад. то ҳатто худтон метавонед ки анамуро ба телефон бигирен, регистратсия кунед, пулша пардохт бикунед. як каси дигар нависондаи 27 сола сар шавад тамом ё ки 28 расиди тамом даъват намешӣ. ма ба шумо як мисол меорам. Ина 2 рӯз ё 3 рӯз ё 10 рӯз пас шумо зодрӯз дорен ва дар ҳамун зодрӯзи худтон 27 сола мешавед. ана ҳамун ҳолатда аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ аллакай озод мешавед. як каси дигар нависондаи падар гузаштагие ва додари ноболиғ дорам. хизмат мебаранд, илтимос ответ битен. агар ки модари шумо хонашин бошад, дар ягон ҷо кору фаъолият накунанд, дар ҳолате ки падар нестай, фарзанди калонӣ метавонад ки худша сардори оила кунад ва ба хизмат даъват нашавад. як каси дигар нависондае ки ака 2 кӯдакдороро мебаранд. нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд ҳастанд, аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. як каси дигар нависондае ассалому алайкум ака, телефона регистратсия кардан бағар аэропорт, боз дар куҷо метавонем телефонмона регистратсия кунем. ма гуфтаистам ку дар тамоми ҷоҳо метавонем. метавонем ки дар таргоҳи центро бирен муроҷиат кунен, регистратсия мекунанд. то ҳатто инами компанияҳое ки шумо симкарта мехаред ё симкарта мефурӯшанд, ҳамуҷоро ҳам мекунанд ами ба қайдгирира. як каси дигар нависондае ки ҳами хеле менависанд ки муҳоҷиро бидроянд. ҳама фикри шахсии худаш дай шарм кунен. ма имина ай ҳисоби тамошо кардани шумо сум кор накардаистам. худтон медонед ки монетизатсия ютуб пул наметиҳад ва ба ҳамин хотир ҳар мавзӯе ки тааллуқ дорад ба чӣ вобастагие бошад, ма ба ҳамун нигоҳ карда номи видео менависонам. шумо баъзе то номи видеоро нависанда, то сурати видеоро монданда, то тарзи шиштани гапзании одамда аҳамият метиҳед, як бор оз як аз айби худтона бига шумо худтонда намефорад. ба ҳамин хотир раст ки маъқултон нест баъзетонда тамошо накунед. инҷа пирраи одамое ки тамошо мекунанд манфиат мегиранд. як кас нависондагие ки ассалому алайкум брат, ма дар Россия коллеҷ хондистам. агар Тоҷикистон бирам хизмат мебаранд. қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи уҳдадориҳои ҳарбӣ дар бораи хизмати ҳарбӣ гуфта шудагӣ ҳастад ки ҳар касе ки коллеҷ мехонад то синни 21 солагира муҳлат дорад барои хатм кардани коллеҷиш. яъне ки коллеҷ чӣ гуна мехонанд? аз синфи наҳамӣ меброянд то ана ҳамун 3 солу 4 соле ки буд мекунанд, синни 21 солагида муқаррар мешаванд. ба ҳамин хотир қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамин чиза муқаррар кардагие ки касе коллеҷ мехонад аз 21 солагӣ ба хизмат даъват шавад. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.